Салому алейкум бародаро, хуш омадед ба канали мо. Мо имрӯз пешниҳоди шумо дорем як канале ки канали Самбой 4-7 аст ва як канали мо аст. Бародарони азиз, дар ин канал манами магазин ай, наворҳои анами магазин ай Самбой 4-7. Дар он ҷо ҳамаи ҳамин телефонҳое ки шумо мебинед, мана ҳатто бинед чӣ қадар телефон аст, чӣ қадар телефони хурд аст. Мана чени ҳамин як чликча аст. Дар ҳамон ҷо ҳамаи ҳаминро кушодашавиша, яъне кушоданша ва чӣ доштанша ҳамаша мебинед. Ина бинед, оз агар ина ҳуй кунам, оз як дақиқа. Мана ина чӣ хеле ки гуфтем мекушоем, телефонро бинед чӣ қадар телефон майдаак аст. Бисёр бародаро аз ҳамин телефон хоҳиш кардан. Телефоне ки хеле хурд аст, чени шоколад аст. Боз аз ин дам мо хурдтарша пайдо кардем. Мана аз ин дам бо хурдтарша пайдо кардем. Дидем барои шумо бародаро. Агар хоҳем ки ҳамин телефон, ҳамаи телефонҳоро бинед, силкаи ин каналро дар поён мемонам бародаро. Дороин обуна шавем поёнда. Ана форатон ки бибинен ана телефонҳои хурда как мана телефонҳо мекушоем чиша. Мана бинен. Телефон буд аввал мана инқа телефон бародаро заказ мекардан доим. Аз ин дам майдатарша ёфтем. На. Ҳама ино барои шумо аст бародаро. Кадоме ки мақсад телефон мегира, телефон гирифтани ё аксессуар, ё зарядка дар курай ба ягон каси шуморо, повербанк дар курай, наушник дар курай, мана барои шумо калонка дар курай аст, марҳамат биёем бародаро. Барои мошиндоро мана хеле чизои зарядка барои мошин. Саломат бошем бародаро. Бидроен. Инашам канали хидмат, официальный канали хидмат Бидроен да ссылка в описанияда. Подписаться к ней. Ҳамаи ҳамин телефоне ки ман нишон додам, мекушам якта ба якта дар он ҷо мемонам. Ва ҳар он чизе ки дар ин ҷо мебинед, албатта иноро мекушоем ва шумо нишон медиҳем. Яке аз онҳо ман ҳаминам.